салом алейкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед ва мо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. Пойафзолҳои босифат аз чарму замши тоза буда истеҳсоли Доғистон мебошанд. интихоби калон нархи дастраст. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. барои фармоиш дар WhatsApp рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар молҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. дӯстон, имрӯз мо прогнози коршиноси соҳаи ММА-ро оиди ҷанги Лоиқ Раҷабов зидди Абдулкарим Ансилвадӣ пешкашатон менамоем. мусобиқаи UFC Fight Night 238 шаби дуюм ба 3 моҳи марти соли 2024 баргузор мешавад. турнир дар толори UFC RX дар Лас Вегас, штати Невада мегузарад. Лоиқ Раҷабов муҳорибаашро дар вазни сабук бар зидди дебютанти UFC Абдулкарим Ансилвадӣ аз Фаластин мегузаронад. турнир дар аввал бояд дар Арабистони Саудӣ мегузашт, аммо баъдан ҷои баргузории мусобиқа иваз шуд. ҷанговари фаластинӣ аввалин муҳорибаи дебютии худро ва варзишгари тоҷик бошад, сеюмин муҳорибаашро дар UFC мегузаронад. Лоиқ аз рақибаш дида 7 сантиметр баланд буда 5 сол калон аст. ҳоло каме маълумот оиди варзишгарон пешкашатон менамоем. Лоиқ Раҷабов намояндаи Тоҷикистон 33 сол дорад ва рекордаш бошад 17-51 аст. ҷанговари ҷиддӣ, иштирокчии чемпионати ҷаҳон оид ба ММА, дорои бисёр маҳоратҳои хуби ҷангӣ ва ҷиу-ҷитсу, тавонгари хуби ҷанговари текдаун, дорои назорати хуб дар партер ва дорои хуби техникаи зарба мебошад. Лоиқ дар беҳтарин лигаҳо баромад кардааст, ки яке аз онҳо PFL мебошад. ҷанговар ду маротиба то ба финали PFL рафтааст, аммо ба даст овардани камарбанди қаҳрамонӣ барояш муассар нашуд. моҳи марти соли 2023 аввалин муҳорибаи дебютии худро дар UFC бар зидди Эстебан Рибович, ки дар як муддати кӯтоҳ пешниҳодшуд гузаронида, бо нишон додани маҳорати хуби ҷангӣ бо тасмими доварон даст боло шуд. пас аз 3 моҳ дар раунди дуюм аз ҷониби Матеуш Ребески бо тариқи нокаут шикаст хӯрд, ки дар он муҳориба Лоиқ веси даркориро бо душворӣ карда ба як формаи бад баромад карда буд. Абдулкарим Ансилвадӣ намояндаи Фаластин 28 сол дошта, рекордаш 15-3 мебошад. якумин муҳорибааш дар UFC аст. қаҳрамони созмони Desert Force дар вазни нимвазнӣ, дорои таҷрибаи хуби финишёр, дорои зарбаҳои сахт, дорои маҳорати ҷанг ва греплинг, дорои қобилияти приёмҳои гуногун, ҳимоятгари хуб дар лаҳзаҳои душвор мебошад. солҳои охир бисёр ғолибиятҳояшро бо тасмими доварон ба даст овардааст. Ансилвадӣ муҳорибаашро аз созмони Desert Force оғоз карда, дар ҳамин созмон камарбанди қаҳрамониашро дар вазни нимсабук ба даст овардааст. баъдан варзишгар ба вазни сабук гузашта, дар созмонҳои Brave CF, LFA ва Faria FC муҳориба кардааст. моҳи августи соли 2023 дар турнири Dana White Contender Series бар зидди Чорт Хардвик ҷангида бо тасмими доварон дастболо шуд ва рухат ба созмони UFC гирифт. ҳарду варзишгар бисёр ғолибиятҳояшонро тариқи нокаут ба даст оварданд. Раҷабов 7 ғалаба бо нокаут, 5 бо самбишен ва 5 қарори доварон дошта, ба қарори доварон 4 маротиба ва 1 маротиба бо нокаут мағлуб шудааст. Ансилвадӣ бошад 8 ғалаба бо нокаут, 2 бо сабмишин ва 5 бо ҳалли доварон дошта, 3 маротиба бо нокаут мағлуб шудааст. дар ин муҳориба ғолибиятро пешгӯӣ кардан душвор аст. барои ҳамин аниқтаашро аз рӯи формаи варзишгарон дар лаҳзаи вазнкашӣ дидан мумкин аст. аз рӯи маҳорати ҷангӣ Лоиқ бартарӣ зиёд дошта, дорои қувваи хуб дар партер ва техникаи хуби зарбазанӣ мебошад. Селвадӣ дорои зарбаи сахт мебошад, аммо охири вақтҳо кӯшиш мекунад муҳорибаро то по тасмими доварон барад. шояд Лоиқ бисёр эҳтиёткорона муҳориба кунад ва хатогие накунад, ва шояд ҳарду варзишгар бисёр эҳтиёткорона муҳориба баранд. мо ин муҳорибаро аз 2 раунд боло тамошо хоҳем кард. мо бошем ба варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов муваффақиятро таманно карда, аз ӯ ғолибиятро интизор хоҳем шуд. ва бо шумо дӯстони азиз дар ҳамин ҷо хайрхуш мекунем. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бошед.